Салом алейкум, бародарум. Ман шумода дар YouTube, яъне дар видео чӣ хел сурат монданро нишон медиҳам. Барои ин мода дар кор мешавам ин ҳамин программаи Творческая студия YouTube ҳастай. Ин медроем ба шумо мехоҳем кадом видеое ки шумо мондагиен аввал изменит кунем сураташа, главный сураташа. Медроем, например, ҳамин Вильярреал, Реал Мадрид. Так, дар болои ҳамин видео се значок ҳаста. Якташ значоки YouTube, якташ ҳамин бо ҳамин ручкачада медроем. Ба инҷа меброям изменит значок. Меҷиқем ба изменит ҳастай. Бо се сурат ҳаста инҷада, бо изменит ҳастай. Ҳамин изменитро меҷиқем, медроям ҳамин галерея худаш. Хай мегирем, например, ҳамин сурати Бела мемонем инҷошта. Баъд сохранить вибрат мекунем, сохранить мекунем. Тамом сурат ҳалиш шид. Апдейт мекунем, Бел меброям.